Assalomu alaykum barodar, аз шаҳри Санкт-Петербург як бори дигар имрӯз як хабари сроч шид бародар ва апое ки шумо костномер супоридестен ё ки мақсад пули костномера супоридане ба ҳам хотир як хабар омад дар эмайло ва чӣ ки шумо медонед бисёр бародаре ки виза кард ва мастер кард доштен айни ҳол маҳкам мешавад ба ҳам хотир то рӯзи даҳум ина як рӯз пас уже маҳкам мешавад ба ҳам хотир ягон одамои боваринок биёянд ҳар чиз зудтар костномеротона пур кунед ва ҳамун через карта виза кард ё мастер карттон боша мақсад падавад мақсад костномерто кунед барои визара гирифтан ва кӯшиш кунед ки ҳамун бародар ё апоере ки мақсад полин данитона барои визара пур кардан ё костномера пур кардан метен илтимос вақте шуморо мегӯяд ному фамилиятона номери паспорт падару модар соли таваллуд ҳамун чизошона партоен шумо худтон 10 бор проверкаш кунед аз сабабе ки шумо чӣ хеле ки менависед ва ё просто копировать мекунанд дар ҳамун ҷои костномертон мемонанд мисол дар ҳамун анкетаро пур карданда мемонанд худтон проверка кунед то фамилияу номтон ба англисӣ туғрӣ навистагӣ боша ва номери картае ки мемонед туғрӣ боша электронни почтае ки мемонед ҷимайли чизо тун туғрӣ боша ба хотире ки ӯ бародарое ки мисол пур мекунанд ва ё медонад ки шумо мисол ном фамилияи худтона ҳеҷ вақт хато наменависед просто ҳамун чизе ки шумо равон кардаген копировать мекунанд просто дар ҳамун ҷо мемонанд агар шумо хато кардагӣ бошед ин айби шумо мешавад ва бисёри бародарое ки пур мекунед ин бо дар шумо ҳам дахл дорад ки вақте ки пур мекунед бояд борига пурсен ҳамун апа ё ки акае ки шумо дар анкеташа рӯй кардагай точно дар куҷо зиндагӣ мекунад чунки як апа ҳамин рӯз занг зад мара гуфтеса ки вақте ки пур мекунанд худаш ба апа дар Санкт-Петербург зиндагӣ мекунад костномерда барои палчат кардани мисол визаш Свердловский област Свердловский ким куҷо зядан ба ҳамун хотир вай маҷбура ки анакас ай ҳамин шаҳри Санкт-Петербург бор аз худ кунад Свердловский бирова проверка кунед хушрӯ пурсен ки ҳамун одамо дар куҷо зиндагӣ мекунанд баъд пур кунед ва акое ки дар картҳои виза банктон намо виза ё ки мақсад мастеркартатон пул мемонед пешай пула мондан ба рубл абор бинен мисол курс рубл чанд сум истагида мисол $340 ё $350 ки шумо месупоред ба рубл чанд қадар мешавад шумо мақсад зиёдтиш қатимонен ки проблема нашава ай сабабе ки мисол як рӯз пас уже виза карта ё мастер карта маҳкам мешавад шумо успед накунед проблема шумо мешавад ба ҳамин хотир кӯшиш кунед пурсен ягон чиша намефаҳмед боварӣ доред ки ҳама ҳар як группа дорен ҳар як группада добавит кардаген ду группа дорен якдигарита савол киен бикоен биёвен ва одамое ки мақсад уже пайдо шиданд мисол номое ки мисол фирмое ки уже знаменитиянд через ҳамун инстаграм ӯй кардиян фреб кардесиянд ҳатёт чен мисол пешай пур кардан одамеда ки пула равон мекунед чӣ коре мекунед намекунед пурсен ки оё точно мақсад ҳамун айдасташ ҳамин кор меояд ё ки ҳамун одамеда ки пул партофтесен бубинеша ин ҳамихе занг бизан ин ҳамихе рӯпарӯ бубинша ки ҳамун одам кияй мисол ба видеовизов қатиш гап бизанед бутонед скриншот кунед суратша бигирен номери карташа бигирен ай москва чанди ҷон занг задестан мега ака биги реклама ки мақсад ина номери карташ ина номаш биги мақсад рекламаш ки ин ҳамин одам фреб кардеста ома одама куҷо мақсад мегирам рекламаш мекунам ман намедонам ки байни шумо чӣ гап шидагай ба ҳамун хотир боз як бор дигар мегӯям пешай пула додан то пула додан любой кас акаҷон апаҷон гуфта зоратон мекунад ба ҳамин хотир проверка кунен бинен одама шиносен дар куҷо зиндагӣ мекунад номери картоша бигирен ҳама чиша бикунен баъд пула супорен ба дели пуртон кунад чӣ гап хабаре наушид кӯшиш мекунам ҳарчи тезтарак шумода хабардор кунам боридга илтимос тезтарак пур кунед ки як рӯз дига вақт мондагай то ягон проблема нашавад ха ки насиби тақдири мо будай ҳамун одамое ки костномер пур мекунед ё костномертон омадагай насиби тақдири худ монда ҳамин одамо дар 25000 27000 пур кардан мо дар 47000 пур кардан натонистем худованд нигаҳбон аз шаҳри Санкт-Петербург бародаро набережная реки Фонтанки кадом медонад